ҷалолиддин маҳмудов узви собиқи риёсати олии ҳизби ҳоло дар кишвари тоҷикистон мамнӯи наҳзати исломии тоҷикистон ва намояндаи пешини ин ҳизб дар комиссияи марказии интихобот ва райпурсии тоҷикистон ки таи 5 сол умри худро дар маҳбас сепарданд, инак 4 рӯз аст ки ба озодӣ баромаданд. вақте ки ман ҳисоб кардам муҳлати дар маҳбас будаи шумо, яъне тақрибан шумо 7 ё 8 моҳ барвақт ба озодӣ баромадед. аз муҳлате ки дода буданд хеле пештар баромадам, 7-8 моҳ, 10 моҳ. Сабаб ин буд ки ман 5 сол доштам ҷазо. ҳукми суд 5 сол буд. ва соли 2016 як авф шида буд барои маҳбусҳо. дар ҳамон авф ҳамин бигем ки моддае ки моро ҳабс карданд, модда 195, дар ҳамон авф ғалтидагӣ буд. пеш аз оне ки ҷавоб бутиҳанд 4 апрел 10 дақиқа пеш хабар карданд. гуфтанд ки маъмурӣ даъват мекунад шуморо. баъд мо унҷа меоем, худмонро шинос мекунем, маҳкум шуда фалони, хеле як чи шиноснoma дорем, ҳамонро нақл мекунем аввал ва дастакам салом намекунем. ино ҳама мондагӣ камтар табассум карду дастша дароз кард, салом кард. гуфтам ки ҳама ино аллакай чизе ҳастанд ки чизои наванд. ҳоло ки чанд рӯз шумо дар озодӣ ҳастед, чӣ эҳсосе дар шумо ҷой дорад? хуб, ма чанд рӯзе дар озодиам, ҳоле дар ҳамон ҳалқаи дӯстову хешу таборову ҳамон касое ки хабаргирӣ меоянду ба истилоҳ зиёрат меоянд, дар ҳалқаи ҳамонҳо ҳастам. вақтеам наёфтам ки барое ки ман аз хона олидгоҳ ҳеҷ ҷо рафтагӣ нестам. шаҳрам ягон ҷоша нагаштам. саломатон чӣ? имрӯз мо шуморо дар беморхонаҳо хӯрдем, инҷо суҳбати иптидоӣ кардем. саломатим меша бигем ки 100% хуба, ягон мушкилот дар саломатим нест. фақат чун мо ҳудуди 4 солу 2 моҳ дар маҳбас будем, ягон ренгину, ягон узию, ягон анализ спорию, ягон кор кардагӣ набудам. хуб, ҳамиҷа баромадам, тасмимам ҳамин аст ки як бор худмонро ташхис кунем, ҳамаи узвои дохилию берунimона. тақрибан 1-2 ҳафта ё 3 ҳафта қабл аз он ки шумо ба озодӣ бароед, дар ин маҳбаси рақами 4 воқеъ дар маҳаллаи 1 Советский, ҳар гуна сару садоҳо бархоста буд. маҳбусонро ҷо ноҷо латукуб мекунанд, азият медиҳанд, шиканҷа мекунанд, аз онҳо пул меистонанд. ҳам даъни мардум баъзе хабарҳо ҳам хеле буд ки гӯё ки кадом овозҳое дар берун шудагӣ ё муфассалу бигем мушаххас наметонистанд бигӯянд, намедонистанд. вале дар дарун воқеъ доштан ҳамин ҳарфҳои иддаоӣ ки дар он ҷо мерафт. вақте ки тағйироти кадрӣ шуд дар системаи хуб ҳамон сарраёсати маҳбасхонаҳо, воқеан меша арзу инсоф бигем ки 100% ҳама тағйиротҳо ҳаст. хуб, дар ин маҳбас рақами 4 ба шумо ҳамчун узви ҳизби мамнӯъ, хуб ки баъдтар тақрибан дар моҳи сентябри соли 2015 таъқибот шурӯъ шуд, ба шумо ягон таъсире, ягон омадан ба шумо пурсидан дар ин бора? баъд аз оне ки ин воқеаҳо шуданд соли 2015 4 сентябр, намедонам 2 рӯз пас, не 2 рӯз, не як ҳудуди 15 рӯз баъд буд. хулоса баъди кушта шудани ҳоҷи ҳалим буд. ягон рӯз баъди кушта шудани ҳоҷи ҳалим рафтанд аз мақомоти амниятӣ барои суҳбат, ки ман ҳеҷ иртибот доштум надорум ба ҳамино. қабл аз воқеаҳо чӣ иртиботашон надорум. суҳбатҳои хеле дороз карданд. албатта суҳбатҳои тафтишотӣ буд. факту рақам мегуфтанд. ва дар ҳамон мамнӯъ шуданам як эълонҳо буд ки агар ҳар касе дар ҳар мақомоте ки ҳаст ариза бинависаву фаъолияташро дар ҳизб манъ кунад, аз таъқиб озоданд. мо ҳамуҷа агар фаъолияти ҳизбӣ мекардему, расмият мора ба ҳизб, шояд ягон таъқибӣ мешудем. ман расман ба муассиса муроҷиат кардам ҳамон рӯзи 29 худаш. муроҷиат кардам ки чун ҳизб фаъолияташ манъ шуд, ман фаъолиятро дар ин ҳизб муваққатан қард кардам ё боз доштам. яъне ки ҳамин хел буд мазмуни суҳбати ман ки агар бо кадом фақте ки фаъолияти расмӣ пайдо кард, хуб бо тасмима баъд мегум. муваққатан ман фаъолиятро хуб мутаваққиф кардам ё ки манъ кардам.